ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мекунем. заминҳо ҳастанд, квартираҳо ва хонаҳои арзоне, ки барои зиндагӣ кардан мешаванд. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки чӣ хел хона, замин хариданед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки замин, квартира, мошин, чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номераи имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомони 28 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем, бардори азиз, ки ҳамин видеонавори моро дар имотон падлиста кунед. мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. якум замини фурӯшӣ. якум замини фурӯшӣ дорем, ки бардори азиз дар шаҳри Туз қарор дорад, дар пеши Носири Хисрав, деҳаи Камсамол. аз роҳи Калон 10 метр дарун медорад. бардори азиз 12 сотих замине, ки об свечам ҳастае, ки ва ҷошам ҳамвори хушрӯе, ки дар инҷа одамо уже зиндагӣ кардастанд, ки дар қарибиш мағоза, мактаб, ҳамин хел чизо ҳам ҳастае. бардори азиз, хай дигар маълумотча мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад бо мошин, яъне ки бо мошин ҳам алиш мешавад ва ҳуҷҷатҳои замин 100% тайёрае, ки метавонед дар номтон гузаронед. кадомитон харидор бошед, ватсап ҳам доранд, метавонед дигар маълумотча гиред. дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ навбатии мо дӯстон дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар Маданият. кадоме ки медонад, қариби шаҳло пеши вокзал мешавад. обши 3 сотих замин дӯстон азиз, даже аз 3 сотих зиёдтара ка мега соҳибуш. 3 дар хона дорад, ки беҳтарин ремонт дорад. об сояташ ҳастае. об дар дуруни ҳамин хона ҳастае ва лаби дайро, яъне ки дайро ба пишти ҳамин хона рафтагиае. ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона ҳамаш дар берун кардагӣ ҳастае, ки хона ҳам гирдош маҳкамае, ҷош ҷои нағзае гуфтагаи соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. кадомитон агар харидор бошад, рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки муроҷиат кунед, бештар маълумотча гиред. сеюм замини фурӯшӣ. сеюм замини фурӯшӣ навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар 9 километр аниқ маълумотча хичор метиҳанд занг занен. 6 сотих заминае, ки гирдаш маҳкамае, 4 дар хона андохтагие, ки хона бо семинблок бардоштагие, болош нопӯшондае. проекти детажа ҳастае, хоҳен детажа мекунед, хоҳен яктага, об свечам ҳастае. бардори азиз, дар наздикиш, яъне ки мағоза, мактаб, ҳамин хел чизоам ҳастае. лаби раҳда қарор дорад, ҷош ҷои нағзае. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. ё ки ба квартираи аз шаҳри Душанбе буда алишам мекунем гуфтагие, болоиш сум метиҳанд. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотча гиред. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии бародарон дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, дар ҷамоати Навобод, деҳаи Истиқлол ҷойгир ҳаст. 8 сотих замине, ки 3 дар хона дорад, гирдаш маҳкам ҳастае, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дарахтони навниҳол шинондагие, ки рӯи ҳавлӣ стяжка ва пушти хона ҳам бетон кардагие. бардори азиз, хона навсохтае, фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидор бошад, рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. дӯстон, агар шумо ҳамин хел хона, замин, квартира дошта бошед барои фурӯш, метавонед ки дар номераи имо ватсап равон кунед. панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дӯстон дар Шелкабинат қарор дорад, яъне ки наздикии пеши магазини Ситора мешавад. роҳи калони Исмоили Сомонӣ, пеши наздикии Панҷшанбе. як хонага квартира ҳастае, дар сеюм ошона қарор дорад, 28 квадратный метре, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастае. хона ремонт дорад, бардори азиз, ҳуҷҷатош 100% ва дар поёнам гараж дорад, барои мошин мондан гараж дорад, ки қатиш ҳисоб мекунем гуфтагие. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем гуфтагие. кадоме ки маълумоташ бофаҳмона бошад,
занг зананд маълумотша мефаҳмонам. Тага марҳама. шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, дар шаҳраки Шарора, кӯчаи Таги. ҳамин хел маълумот. 4 сотиқ замина дата дар хона кардагие ки хона коробка ҳастай. монтажам кардагӣ нестай, шикартурушам хитон мекунен, дар трезак ночаспондай болош пӯшондагӣ ҳастай. дар инҷа об ҳастай, гирдуш маҳкам ҳастай бардони азиз ва ошхона ҳоҷатхонашам отделни дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидорӣ аниқ бошад, бештар маълумотша метиҳанд дӯстон. рақамошон дар поёни видео муроҷиат кунен, бештар маълумотша гирен. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, дар Регард, дар районуш. як хонага квартира ҳастай ки дар якум ошӯна қарор дорад. 47 квадрати метра метавонед комнатагам кунен. об свет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаша дорад ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай. кондитсионер дорад, балкон дорад, холодильник, газ, плита, термис, кухни гарнитур, яъне ки люстра ва шифонер, ҳамин хел чиzo дӯстони азиз ҳамаш ҳастай ки бо ҳамин чизош ҳисоб мекунанд. дар наздикиш мактаб, мағоза, садик ҳама чиз ҳастай бардони азиз. хай бисёр гап намезанам, дигар маълумотша хитон мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 186 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона беҳтарин ремонт дорад. кадомтон агар харидор бошед, ягон маълумот лозим бошад, рақамошон дар поёни видео. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз хонаи заминӣ ҳастай ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. обши 6 сотиқ заминае ки як дар хона дорад, якта калидор. гирди хона маҳкамаи дӯстон, як кама сангам дорад. об светшам ҳастай дар инҷа. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам пӯшондагӣ ҳастай. фақат хонаро хитон ремонтшам мекунед, коробка ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. аниқтар маълумотша дӯстон хоҳиш мекунам айхчон гирем, барое ки маълумотша нафаҳмудем дар кадом территория қарор дорад. метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем. наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ дорем ки дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар 33 микрорайон. як хонага квартира ҳастай, дар якум ошӯна қарор дорад, 24 квадрати метрае. об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавие ки хона бо лестница мебароифтага лифт надорад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай. ремонтшам нағзай чи хеле хитон дидесен. ҳамаи шароитҳои зиндагиш ҳастай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 205 000 сомонӣ. бо савдо ҳам дорад барои одамони харидори аниқ. соҳибшон хоҳиш кардаганд ки илтимос беҳуда занг назананд. кадоме ки харидор бошад, ягон маълумот лозим бошад, ба шумо медиҳанд. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100%-аша гирен. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, пеши болои кирпичзаводи афтагия, яъне ки наздики постоянсаи Сведа. 8 сотиқ заминае ки 3 дар хона дорад ки ремонти миёна дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. об свет, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. оғлам дорад ки гирди хона маҳкамае. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъминае. детажа оғлам дорад ва отделна ҳаммом дорад. ремонт чӣ хеле гуфтам, барои зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео дӯстон метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшӣ хоҳиш кардан аз шаҳри Кӯлоб дӯстон дар 10 микрорайон ҳастай, пеши варзишгоҳи марказӣ қарор дорад. хонаи беҳтарин квартира ҳастай. ду хонага квартира дар 3 ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метрае. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳастай ки хона бо ҳамаи шароитош таъмин ҳастай дӯстон. кондитсионер дорад, термикс дорад, стенка, шифонер,
қолин, парда ва палисос ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳастанд гуфтагаи соҳибшон. Фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. Кадомтон агар харидор бошед, рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед, маълумоти бештарша гиред. 12 замини фурӯшӣ. 12 замини фурӯшии навбатии мо бародарон дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, дар шаҳраки Шарора дар Уртабоз гуфтагаи соҳибшон. 6 сотиқ замине ки гирдаш маҳкам аст ки бо як кама санг, қум, шебен ҳамаи хел чизоам дорад барои истироҳат кардан. Фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ ки ҳуҷҷатҳои хона 100% тайёре ки обсветчам ҳастай. Кадоме ки мехара гуфтагаи албатта ки муомилаи хуб мекунем гуфтагаи соҳибшон, яъне ки арзон мекунанд. Рақамҳошон дар поёни видеои бародарон, кадомтон агар харидор бошед метавонед маълумоти бештарша гирен. ҷош ҷои нағз гуфтагаи соҳибшон. Марҳамат. 13 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар бародарон дар Қурғонтепа ҳастай, дар сентр шаҳр. Як хонага квартира ҳастай, дар дуюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метрай, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳастай. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин гуфтага ремонтча нав кардаган, ремонтча бо маҳсулоти сифати баланд кардагӣ мега соҳибшон. баъд ремонт кардагишон ягон кас ҳоли зиндагӣ накардеса мега хонада. Квартира маҳкам ҳастай, бо сабабе ки сум дар кора мега бо ҳамин сабаб мефурӯшем гуфтааст. дар дарони хона ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳастай. нархаш 150 000 сомонае ки бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. 14 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пеши Корвон, домои Корвон мешавад бародарони азиз. Духонага квартира ҳастай, дар якум ошона қарор дорад. 35 квадрати метрай, об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. ремонтчам ремонти нағз кардагӣ ҳастанд. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва ба якхонага алиш мекунем гуфтагӣ. намедонам барои ака калона чи ҳастае ки ба якхонага квартира алишам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео дӯстон, кадомтон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша гирем. агар шумо мехоҳед квартира, хона, замин дошта бошед, дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон.